آسته مرا نگاه بخواه پر дуруд азизони дил, наконец-то видеои ма тайёр шид. бахшиш ки шуморо бисёр интизор шуден. рости гап худман бисёр ждат кардам, гуфтиам гапо хостам ки як видеои нақш шава барои ҳамақа дуру дароз шидак. имрӯз рӯзи 14 апрел моанам хе обед тайёр кардем. очам гуфтан картишкаи нав бромада. аввал обпазон кардем, баъд дар руған бирён кардем. беҳад бамаза шудак. иҷо очаҷони ма бошан салат кардестан. и охирон обеди ма дар давраи ҳомиладорӣ будем ҳам мешавад. дар таги видеоҳои пешинаам хеле савол мебиёяд. охир вақто бисёр ки апа видео кунем, видео намекунем, таваллуд кардем накардем гуфта бисёр шумо савол метиҳен. ина ман амирӯз тасмим гирифтам ки бишинам барои шуморо як видео тайёр кунам. ҳамаи гуфтиам гапо чанд ки набудам ҳамаша нақл карда тиҳем ки чӣ кор кардам, чӣ гап шид. ман хостам тестарак барои шуморо вай кунам. видео кардамонумо шумо дар тестар хабар диҳам. лекин бо баъди ки ман ҷавоб шидам, хона омадам айродам ва баъди вай бо бемор шидам, бо як бори дига мара хоб кардан. барои ҳамақа натонистам рости гап тестарак барои шуморо вай карда, видео тайёр карда. барои ҳамин узр мепурсам аз шумо. инҷа боша ман ба худма як такрта заказ кардам барои рӯзи айродом бромадан. ман иро ҳам барои сабукиш рости гап заказ кардам. баъд рӯзе ки айродом бромадам ҳамира пӯшидам. беҳад сабуки хушрӯай, хеле киртаи оддӣ, ягон чизи вайш нест. ҳоз бо дастурат нишон медиҳам ки чӣ хел меиста дар тана. анам хеле кушодаки хушрӯ меиста барои тобистон хушрӯай. ана иҷа боша соат 12 яки шава. ман гуфта дигарора бедор накунам, дар кухни даромадам, ису мерам усу меом. баъд соат 2 шида дига тоқатам надод. очама гуфтам ака такси занг занен, рафтем. соати 2 шав родом омадем. соати 3:30 дама худора шукр таваллуд кардам соқ саломат. духтарак ира бинед чӣ хел ширинаки хушрӯвакай. иҷа родзалай озма шуморо палатарам нишон медиҳам. рости мара срок ма духтур 17 апрел гуфта будам. лекин ман фақат мегуфтам ки як рӯзеда таваллуд кунам ки числаш хушрӯ боша. ҳоли бисёри одамон мегӯянд ки чӣ хел фикри аблаҳона ки нагуфтае ки кӯдакам солим боша, гуфтае ки числаш хушрӯ боша. ман ҳама вақт аввал дуо мекардам ки фарзанди солимам буда худованд. баъд ҳам хеле дилам мехост ки як числаи хушрӯ дошава, ё 05/05 ё ки 15/05. ҳам хеле шид ки ман 15/05 соати 4:30 саҳар таваллуд кардам. ирам як хирсандие биге мешавад. ҷа палатаи мо ма дар пеш тиреза хай ҷом кадан духтараки ма хай ва мо 3 рӯзам хеле дар одом будем. баъд ин рӯз боша рӯзи ҷавобшавӣ май. ина мо уже тайёр шидем, ҳозир ҷавоб мешем. ман рости гап хостам бисёртар барои шумо видео айдри иродом гирам, лекин хайми чанд ки тонистам ҳамқа кардам. шумо мисол буфаҳмед мара ки кӯдаки майда одами нав таваллуд кардагӣ, мисол бефарашидагӣ вай мекунад бисёр хайми намехоҳад. рости гап қа телефонам истифода намебарӣ. инҷа мо хай ҷавоб шидем, хона мерем. бисёри шумо аллакай мара табрик кардем. раҳмат барои табрикотон, барои гапҳои нағзтон, барои мисол чӣ хел одам дар хирсандӣ як аз хирсанд мешава. хеле одамо каман ҳозир вақташ. раҳмати калон ки комментария менависена ва гапҳои хуб менависонем. ман бисёр хирсандам. ҳар яки шумоам гуфтиам гапҳо хеле миннатдорам. як вай хирсандӣ ман ҳамаи гапҳои шуморо мехонам
ба мада вай рӯҳия метиҳенда шумо хирсанд мешам. Як сабаби хирсандии ма бо ҳами шумо ҳастен ки мара дастгирӣ мекунен, иқа гапҳои хуб менависонен. неҷа бошад душанбеи мо бинен чӣ хел хушрӯ шуда, чӣ хел рӯз то рӯз анам хел хушрӯ шудестай. ай дига давлатҳо фарқ карда намешава. то охири видеоро тамошо кунен. Баъд одамое ки гуфта буден ки 9 километра камера карда парто мо ёд кардаем ватаномона гуфтиам гапо. ман барои шумо як рӯз қати духтарҷонон прогулка рафтум, камера кардам ондо. то охира тамошо кунен. то дидори оянда, то видеоҳои навбатӣ. худо нигаҳдортон бошад. накуша бини дора ранги тувори накуша дандон надора. ай дар падаришон на گه از خود بیرستم و گه من خودم نبودم، گه با خاطراتم، گه من حرفی سکوتم، گه با رنگی دیگر، گه با رغمی باور، گه من واژه‌ای بگانگی از تو شنیدم. اشتباه است، اشتباه است گفته ها، اشتباه است، اشتباه است رفتن ها. تو خطایی، تو خطایی، خطایی، تو خطایی. من از جبرو آزارت هستم، مهر و وفا بر رویت بستم. بی گذشتم لحظه های باوری، وفا نماند و گذشت مهرآوری. نگو با من تو دیگر کنارت هستم، بی رفزی من همیشه رهازی دستم، بیزارت هستم.